салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТГ. Футболбозони ҷароатбардошта кай ба майдон бармегарданд? Шупа-Мотинг ба Барселона лозим шудааст. Рафиня вазифаи нав дар ҳайат мегирад. Пума ҷойгузини Найк дар Барселона мешавад. Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард. Обуна шавед ва то охир наворро тамошо кунед. Мо бошад шурӯъ мекунем. чемпиони феълии Испания бошгоҳи Барселона шоми имрӯз дастаи Малёркаро дар хонааш меҳмондорӣ мекунад. Талафот дар бозии охир сабаби кӯсташавии хатти нимҳимояи каталониҳо мегардад, вале ба назар Хави бо тарҳи ҷадид рақобат хоҳад кард. Тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми кишваркунонҳои дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. нақши нави Рафиня дар ҳайати Барселона. Хави ҳамлагари бразилиягиро дар бозӣ бо Малёрка аз санҷиш мегузаронад. Чунин ба назар мерасад, ки Хави Рафиняро дар мавқеи нимҳимоятгари ба ҳамла наздиктар истифода хоҳад кард. Расонаҳои испанӣ гузориш медиҳанд, ки Хави ин имкониятро пас аз ҷароҳати Френки де Йонг ва Педри дар охири ҳафтаи гузашта ҷиддӣ баррасӣ мекунад. Мо метавонем бигӯем, ки Хави Рафиняро имрӯз дар ин нақш месанҷад. Рафиня эҳтимолан бо Илкай Гюндаган, Андреас Кристенсен ва Фирмин Лопес дар нимҳимоя ё ин ки Жоу Феликс дар тарафи чап бозӣ мекунад. Агар Хави қарор кунад, ки нимҳимояро бо се футболбоз ташкил кунад. Дар хатти дифоъ бошад Роналд Араухо бо сабаби маҳрум шудан аз ҳаққи бозӣ аз ҳайат берун мемонад. Агар ба рӯи хатти бозингарони ҷароҳатбардошта niгарем, шумораашон монанди сериалҳои туркӣ дуру дароз менамояд. 6 футболбозе, ки дар бозиҳои даста қариб ҳамеша ба майдон мебаромаданд, имрӯз дастнорас ҳастанд ва биёед мебинем, ки кай онҳо омодаи бозӣ кардан мешаванд. Маркос Алонсо 12-уми мард. Бозингар бо сабаби ҷароҳати миёнаш пас аз 4 моҳи дур будан аз майдон ба машқҳо бармегардад. Ферран Торрес 12-уми мард. Форвард бо сабаби ҷароҳати сутунмӯраш беш аз 1 моҳ аз майдон дур монд, аммо хушхабар ин аст, ки ӯ аллакай машқ мекунад ва метавонад дар Лигаи Чемпионҳо бар зидди Наполи бозӣ кунад. Педри 21 апрел. Нимҳимоятгар динамикаи мусбит дорад ва ӯ метавонад дар моҳи апрел барои бозӣ дар классико баргардад. Бо вуҷуди ин, даста ҳанӯз санаи мушаххасро номбар намекунад, зеро мехоҳад, ки бозингар пурра барқарор шавад. Френки де Йонг 4-уми май. Пас аз осеби мушакҳо де Йонг ҳатто роҳ гашта натавониста буд ва баъд ӯро бо асоҳо диданд. Ин барқароршавиро душвортар мекунад. Де Йонг метавонад 6 ҳафтаро аз даст диҳад, яъне бозгашти ӯ тақрибан моҳи май сурат мегирад. Гави мавсими оянда. Шикастани пайвандҳои пой ҷароҳати ҷиддӣ аст. Бозгашти Гави на пеш аз моҳи август ё ҳатто сентябр интизор аст. Алекс Балде мавсими оянда. Дар моҳи январ Балде буғумҳояшро канда буд ва то моҳи июн дастнорас хоҳад буд. ҳимоятгари Испания ҳатто дар Евро иштирок нахоҳад кард. Дар ҳар сурат мо ба ҳама бозингарони Барселона барқароршавии босуръатро хоҳонем. маълум шуд, ки ҳамкорӣ бо Пума ба Барселона чӣ қадар пул меорад. Пештар гуфта мешуд, ки клуби каталонӣ метавонад ҳамкориро бо Найк қатъ кунад ва бо Пума шартнома бандад, ки дар мавсими 2025-2026 эътибор пайдо мекунад. тибқи иттилои рӯзноманигор Жерар Ромеро рӯзи панҷшанбе директори генералии Пума Арне Фройд бо роҳбарияти Барселона мулоқот карда шартҳои ҳамкориро пешниҳод кардааст. бренди олмонӣ омода аст, ки ба Барселона дар як сол то ба 200 миллион евро пардохт кунад. 115 миллион евро пардохтҳои муқаррариро ташкил медиҳад ва боз 85 миллион евро клуб метавонад дар шакли бонус гирад. Ана тибқи шартнома бо Найк нилнориҳо 85 ҷамъи 20 миллион евро мегиранд. Лапорта ҷое ки фоидаи пулиро бинад, ҳамон тараф медавад. барои ҷалби бозингарони нав дар равзанаи тобистона роҳбарияти даста бояд корҳои калонеро анҷом диҳанд. Танҳо дар сурати фурӯши футболбозон ва ягон мӯъҷизае даста метавонад, ки харидҳои бузург кунад. нилнориҳо бояд сарфакорона аз пулҳои худ истифода баранд ва даста бештар бояд ба футболбозони агенти озод нигарад. даста аллакай варианти ҷалби Шупа-Мотингро фикр карда истодааст. ба навиштаи рӯзноманигорон Шупа-Мотинг ба роҳбарияти Барселона писанд омадааст ва гузаштааш дар дастаҳои ПСЖ ва Бавария хело фоидаовар ба бошгоҳҳо буд. ӯ ягон вақт даъвои мавқеи доимӣ дар ҳайат намекард ва аз захира буданаш ҳам розӣ мешуд. Левандовски пир шудааст. Роке ҳоло таҷрибаи камтар дорад ва ҳамлагаре монанди Шупо метавонад, ки фоидаовар ба Барселона бошад. илова бар ин барояш пул додан лозим нест. карьераи Шупо шоистаи таҳсин аст. ба назар кундаи баҳорӣ аст, вале коллексияи ҷоизаҳояш аз баъзе ситораҳо дида хубтар мебошад ва метавонад бо медалу ҷомҳои Ла Лига ҳам пурратар гардад. ба ҳамин тамом дӯстон, лайк зади ин навор гузошта обуна шуданро фаромӯш насозед. то наворҳои баъдӣ тан сиҳату хонаобод бошед.